ҳамин маҳсулотатуна дута чӣ нафурӯше. Агар ки шумо мисол манаи хел фурӯшедага ҳамин клиент фақат арзонаша вибор мекунад. Фақат чиза вибор мекунад? Арзонаша. Барои ҳамун шумо сета куне, ҳама вақт одамо интуитивно ина вибор мекунад. Шубаки подсознательно одамо чӣ кор мекунад? Майни сари одам чӣ кор мекунад? Хай инаша грамм мумкин ки ина арзонаша грамм мумкин ки качество вайрунай, инаша грамм слишком мумкин қимат яке фан хӯрам, яке фреб хӯрам, яке нашава, хай инаша грамм средний. Ки фаҳмӣ? Ако инаш набошад ҳам ки ту придумат кунам ина. Ҳамин набошад ҳам придумат кун. Истиқул ба як рӯз якта шогирдам омад гуфт ки устоз ман ҳамин пансионат ба гуфт спа-салон аренда гирифтам, даромадам кам, аренда ба зур дода истодам. Пул намемонад чи? Аренда метиҳам, зарплата метиҳам. Пули бисёр намемонад, $500 мемонад, $1000. Баъзе вақт ҳаминам намемонад, неки ҳама қам меҳнат мекунам ки. Пак гуфтам ваята биёр, прайсата менюта биёр бинам. Хай нигоҳ кунам навистаги ки массаж, бод ман ин дусета чиз дига навистаги. Ба ман гирифтам, ҳамаша хат задам, навистам. Королевский массаж, султанский массаж, императорский массаж, баъд шей массаж. Баъд болош ба гуфтам $350.